салом алейкум, хатони азиз. Як рӯз пайғамбар салам ба назди соҳобиёда истодагӣ буд. Баъд гуфт ки ҳамин дар вуҷуди инсон як пораи гӯшт аст гуфт. Пораи гӯшт чи аст гуфт? Дил аст гуфт. Агар ҳамун дил агар ислоҳ шавад, пок шавад, ҳамаи вуҷуд пок аст. Ин дар ҳадиси саҳиҳ пайғамбар салом омадагиаст ки ҳамун пораи гӯшт ҳамин дил аст ки агар пок шавад, ҳамаи ҳамун рӯзи инсон пок мешавад. ҳатто бидем ки дар тибам, дар тиби муосирам, дар медисинам вақте ки дил солим бошад, мисол дил солим бошад, инсон фишори хун баланд намешавад, асаби инсон ором мебошад. Ҳамаи мисол барое ки ҳамин узи моро, гардиши хуни моро дил иҷро мекунад. Дута гардиши хун дорем мо. Гардиши хуни калон мегӯян, гардиши хуни хурд мегӯянд. Хурд калон кор карда хурд метаҳад, бо хурд оварда калон метаҳад. Ҳамин клапанҳои дил аст ки 4 та клапан дорад. Анам клапанҳо гардиши хунро корша иҷро мекунад. Баъд ам клапанҳо бо хун аз дил гирифта ба шуш метиҳад, ба ҷигар метиҳад, ба дигар узвҳое ки ҳамин майнаи сарро мекунад корҳошон. Яъне ки ба ҳамдигар ино чи ҳастанд, робита мустаҳкам доранд, лекин аз дил сар мешавад. бинед ки дар ҳамин тибам ҳамин кор аз дил оғоз меёбад, кори ҳамин ҷисми инсон. Ана дар дини ислом пайғамбар салом хабар доданд ки ҳамин дар вуҷуди инсон як порча гӯшт ҳастад. Агар ҳам порчаи гӯшт солим бошад, солеҳ бошад, вуҷуди ҳамин инсон солим ва солеҳ мемонад. Дар тибам агар дили инсон солим бошад, ҳама узвҳош солим мемонад. Вале ки ба шумо як бор дига такрор мекунам ки гардиши хун большой круг мегӯям, маленький круг мегӯям. Яъне гардиши хуни калон ва гардиши хуни хурд. Калон ба хурд, хурд ба калон ба навбат метиҳанд ба воситаи клапанҳо ба дигар узвҳо мисол ки дода гашта бо омада, мисол ки гардиш дар ҳам дил вай мешавад, иҷро мешавад. дидем чӣ хел аст? Яъне Қуръон бо тиб вай ҳастанд, монанд ҳастанд. бале, гапҳошон мувофиқ меафтад. барои ҳамин дил чӣ гуна ислоҳ мешавад ва чӣ гуна дил бемор мешавад аз нуқтаи назари дини ислом? ба воситаи дашномтиҳӣ, ба воситаи гуноҳ кардан, ба воситаи намозҳоро нахондан, ибодатҳоро дар ҷо наовардан, ҳамин чизо бо ҳамин корҳое ки манъ кардаи худованд, дил чӣ мешавад? маззаш мегрезад ва бемор хоҳад шуд. вақте ки инсон ки бо худованд ки робита дошта бошад, ибодатҳоро ба ҷо биёрад, мисол ки забонашро пок нигоҳ дорад, мисол ки қадамҳо, дастҳо, мисол нигоҳ, шунаво, чизе ки ҳаракатҳояшро мисол пок нигоҳ дорад, пас он дил солиму ва чӣ мегӯянд, солим ва солеҳ мемонад. Дар тиб мегӯяд ки дар медисина ки вақте ки инсон сигарет накашад, мисол нос накашад, нӯшокиҳои спиртӣ нанӯшад ва таомҳоро мисол ки ба меъёр истеъмол кунад, дил солим мемонад. Аввалин ҳамин ҷои бемории дилро дар Россия дил ва рагҳои хунгари дил мегирад, барои он ки инҳо менӯшанд нӯшокиҳои спиртӣ ва сигарет мекашанд. Мисол ки ҳамино сабабҳои бемориҳои дил ва рагҳои хунгари дил мешавад. хоб лайк мондан, подписаться ва поделиться фармош накунед. Миёнам аз шумо.